ассалому алайкум бародари азиз, шервинар чӣ хелен, сӯзакин, хубакин, бародари азиз, хоҳиш мекунем аз ҳар як таи шумо лайк монен, аввал комментария монен. Просто бародаро ами распространят мешава, як бародар мебинаш, маъқулш мекунем ки маъқулш намекунад. Шербачо хоҳиш мекунем аз шумо апака хоҳаро мисол алҳамдулилло тамошо мекунен, алло баракатон та, худованд дар амру ҷонтон бараката. ҳамира паҳн мекунем ки ҳами бародармон мушкили зиндагӣ дора. Ина участкаша дидем бародари азиз, унаҳа аи тақати омадия, аисо омадия 6 сотиқ оли аввал мадаб гардон 6 сотиқ участкаи бародари азиз, Московский област, ай мкад бародари азиз 40 километр. Занг бзанен акара, ака фурӯхтанияи участкаша 6 сотиқ бо мегум. Времени ҷои чӣ дора, ҷои зист дора, времени ҳозир ҳамаша ишон метем. Уна бо элчай бизани дора бародари азиз. Ана погиза ишониш бите бигардон ака, ана акайма погиза бигардон ишониш те ҷои временкаша ишон те. Иден ширина. Ҳо наҳа заборо омагиай бародарҷоно, заборо чотка хушро омагиай. Ҳо инаи ҷой временкаша бародари азиз. Иҷа ҳозир яка зиндагӣ мекуна бародаро. Иҷа ҳозир як кас бародари азиз зиндагӣ мекуна. Агар харидор кишава, харидор ҷура ҷошта миёя мегираш, зиндагӣ мекуна. Хайбо хона мекунӣ бародари азиз, хона ҷош бародаро природа, ҷои хушрӯ, ҷои отдих. Аки ҷош ҳами ҷои ба тамоми қоида шумо параш лесай. Тарафшам лес. Нигаҳ кунед да бародар, диден? Мақсад унаву хонаро нигаҳ кунед, хонаҳои чӯи овардагӣ мондагианд. Метоа ҳа? Хеле хонаҳои тайёркардагӣ. Обшум нигаҳ кунем бародаро. Бародарои тоҷик бисёр будастанд дар иҷа. Бародарои узбек бисёр будастанд дар иҷа. Мақсад тамоми намуд будастанд. Метонен шерӯнар, кадоме ки харидорен, марҳамат занг занен, номеро мебурад. Номеро да занг занен шерӯнар, договор кунен, срочни ҳаҷара ҳуҷур шуд. Кадоме харид на он боза яки падаркаш метавонам. Боба гаки бобои лангаре пис гуфти бизанад дадим оно. Бародаро зангш бизанен, худоҳофиз, илтимосон мекунам лайк, подписаться, комментариҳои чотка бинависонед. Худоҳофиз.